салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. умедворам хонободу тансиҳат ҳастед. ман влоги имрӯзаи худро бо пухтани нон ё ин ки кулчачаҳо оғоз мекунам. чӣ хеле ки дида истодаед, барои хамир ба мо хамири кулчача 1 стакан шири гарм, 1 стакан оби гарм, ним стакан равған, 1 қошуқ шакар, 1 қошуқ намак ва 1 қошуқ дрож лозим аст ва орд. ман ҳамихел ҳамаи маҳсулотҳоро якҷоя карда хамири на он қадар суст, камтар как сахттар бошад, тайёр мекунем. ана хамири мо ҳам тайёр шуд. акнун рӯяшро назакак маҳкам карда дар ҷои гарм 25-30 дақиқа мегузорем. дақиқа ҳам гузашт. акнун мо хамирамонро ба зволачаҳо тақсим мекунем, ба зволачаҳои хурд. ана хамири мо 14 дона зволача шуд. ман зволаҳоро гирифта тамом кардам. чӣ хеле дида истодаед, боз рӯяшро манам хел маҳкам мекунем ва ман дар инҷо кулчачаҳоро сохтам, боз барои дам гирифтан рӯяшро пӯшонда мондам. акнун дар тафтон то сурх шуданаш мепазем ба дараҷаи 170 градус. дар рӯи кулчачаҳо зардии тухму ба ширро молидам. акнун ана чӣ хеле ки дида 30 дона мондам. ана кулчачаҳои мо пухта истодааст. дар инҷо пухт. ана бинед мулоими нағз омадааст. ман имрӯз барои обед макарон бирён мекунам. бо ман бошед. макарон ошнею макарон бирён, яъне макаронро ҳамроҳи гӯшт мо ба равған бирён мекунем. дар равған ба фикрам ки кам одамоне ҳастанд ки макаронро ба ин тарз тайёр мекунанд. мо дар аввал равғанро ба деги тасбон меандозем. гӯштро андохтам. гӯшт он қадар сурх нашуда макаронро низ андохтам ва 2 қошуқча намак андохтам. акнун кофтан мегирем дегро то сурх шудани макарон. тез тез кофтан мегирем то ин ки як тарафаш сурх шуда як тарафаш сафед намонад. ҳама тарафаш бояд баробар сурх шавад. гӯштам ҳозир бо ҳамроҳии макарон сурх мешавад. ана макарони мо сурх шуд. акнун ман пиёзро ба дег андохтам. пиёзро низ кофтан мегирем бо ҳамроҳии макарон ва гӯшт. картошкаро низ ман андохтам. картошкаро низ анамихел кофтан мегирем. мо ана картошкаро ки андохтем
бо 3-4 минути дигар мегузорем як бор кофта. баъд аз он чи томатро меандозем. ман андохтани томатро рости гап чӣ хеле ки видео нагирифтааст, телефон нагирифтааст. баъд аз томат камтаре дигар боз кофта, баъд об андохтам. акнун мурч, паприка ва ягон хел приправа агар андозед меандозед ва зира. ин мувофиқи таъми шумо ки чӣ меандозед. масалан барои хӯрокатон ман мурч, зира, паприка ва намихел камтаракак приправа меандозам ва сарпӯши дегро мепӯшем. эҳтиёт мешавем ки дег сахт наҷӯшад. бо алоби миёна хӯроки мо пухта ҷӯшида пухта тайёр шуд. агар тайёр кардани хӯрок ба шумо писанд бошад ё ки писанд омада бошад, метавонед дар хонадони худ ҳамин хел хӯрокро тайёр кунед. умедворам ба ҳама писанд меояд. акнун дар ин ҷо ман хостам ба шумо ана ҳамин хел пасудаҳои хела зеборо нишон диҳам бо нарху навоҳояш. ин магазини марк ном дорад. магазини марк дар дигар шаҳрҳо низ будааст. ман через интернет дидам. мебинед чӣ хел пасудаҳои зебо, аҷоиб хушрӯй. шумо тамошо кардан гиред. ман бошам камтаракак дар бораи чӣ хел ҳарфи беи блогер шудам ба шумо нақл мекунам. ман барои чӣ ҳарфи беи блогер худамро мегӯям? барои он ки яъне ин он маъноро дорад ки ман ҳоло як гӯшае аз блогер ҳастам. як масалан аз 101% блогер. барои ҳамин агар масалан фарзандо ё ки шавҳарам ягон каси мана хешо ту блогер шудӣ гуфта гап зананд, ман мегӯям ки не, ҳоло ман як ҳамун беи блогера масалан як дастакаш ҳастам. ҳоло ҳамун беяшам пурра нестам. хай хулас соли гузашта буд. як рӯз бо писарам нишаста будем. ман он рӯз торт пухта будам. торти снежная гора, торти дӯстдоштаи хонаи мо. ягон рӯз худохат мекунам ки бачаам гуфт оча канали шумо ба шумо ҳам канал кушоем. баъд ман ҳайрон шудам, рости гап тарсидам. наметонам гуфтам, аҳамият надодам. биёй кушоем. оча гуфт. ман гуфтам хай кушо гуфтам. лекин рости гап ман фикр кардам ки вай ҷиддӣ қабул намекунад. ман фикр кардам ки шӯхӣ карда истодааст. як ки нишон метиҳад. ман барои чӣ видео карда бошам? рости гап ҳамон торта ман ягон фикри масалан дар канал партофта надоштам, лекин просто видео кардагӣ будам. бачаам бошад партоф дар канал, дар ютуб яъне канал сохта видеоро. ҳамин хел партофтаст. як ки ман дидам шок шудам. ваҳ, ту видеои мана канал ба партофтӣ? гуфтам хел тарсидам ки ман чӣ гуноҳи азим кардам. то бегаҳ акнун аз шавҳарам пурсидагӣ нестам. то бегаҳ анами хел тарсида истодам ки ман чӣ гуноҳе кардам. ки шавҳарам бегаҳ омадан. фикр накардам ки удалит кунам. фикр кардам, намедонистам ки удалит мешавад ё рости гап тарсида истодам, лекин фикри удалит кардан нест. шавҳарам бегаҳ омадан ҳамхел тарсида гуфтам ки
ман канал кушодам. баъд он кас аҳамият надодам дар назарашон. Ягон кори масалан гуноҳ натофт, ягон чизи ганда натофт. ман ҳайрон шудам, гуфтам ки ман канал кушодам. он кас бошад чӣ хел канал гуфта пурсиданд. ман гуфтам ки ҳамин хел мана бачатон ҳамихел гирифту чи торти мана дар ютуб партофт. гап назадам. ранги ҳамин як кӯҳ акитфам ғалтидагӣ бошад хурсанд шудам. баъд оҳиста оҳиста бо чизе ки дигар кардам партофтам. вай канала ростига бо удалит кардам. овоз гӯти буду вали качествени набуд. удалит кардам. боз камтар дигар истодам. баъд шавқам омад ки хай нағз чӣ хел ки маъқул шуд, писанд омад. яктаи дигар канал кушодем бо ҳамроҳии ҳамон писарам. бо канала кушодам. бо шаварам маслиҳат кардам гуфти шаварам ки номашро чӣ монам. шаварам гуфтанд ки восточная кухня. чӣ хеле ки медонед канали аввали ман восточная кухня аст. хай канала кушодем. боз рости гап аҳамият намедодам, танбалӣ мекардам. як-ду чиз партофтам, бо намепартофтам. яке не тоба кардам. ҳамон аввал очамба гуфтагӣ будам. очам гуфтанд ки ҳеҷ гап не, кори нағз кардӣ. кори нағз гуфта ҳайрон шудагӣ будам. хай бо вақте ки бо ин канала кушодам гуфтам ки бо напартофта меистодам. очам телефон мекарданд. ягон чи сар карди кора, худ таъқиб партоӣ накун. сар кард, як кора сар куни, як чӣ мешавад. гуфта фақат насиҳат мекардан. ман бошам оҳиста оҳиста видео мепартофтам, лекин эфир ягон чи ақлам намегирифт рости гап. як рӯз бачам гуфт ки оча шумо бояд трансляция додааст. ой худоҷон, нахуд ман трансляция кунам, нахуд ки ман овозима бурорам, ман чӣ хел гап мезанам. гуфтам ки дар куне бачаҷон, мо истад. гуфтам ман чӣ кор кунам. қариб як не тоба кардам 5-6 моҳ гузашт аз канал кушодагӣ. фақат ҳамин видео мекардам, мепартофтам. яке бо намекардам ки оча мегуфтам ки ҳеҷ гап не, ин ягон чиз аз ту намеравад. масалан чизе ки мекунӣ хай парто гуфта дастгирӣ мекарданд. бо якта ягон чи мепартофтаму парвой масалан эфир кунам, соат ҷамъ кунам, бояд соат одам ҷамъ кунад. масалан хеле ақлам ҳам намегирифт рости гап. баъд хай як рӯз янгам гуфтанд ки ҳам хел эфир мекунанд. эфире ки ҳамон ки охи апай хосият таҷмама гуфтанд ки ҳам хел силка партофтанд ки эфир рафта истодааст. баъд дидам ки гап зада истодану эфиру ҳам хеле. баъд гуфтам ки фикр кардам эфир кунам накунам. аз шаварам пурсидам рости гап. аз шаварам пурсидам ки эфир кунам накунам. хай шаварам розӣ шуданд. баъд эфир кардам. якум эфир кардам. ҳамин хе ҳаяҷонзада, овоз намебурорам. хай рости гап ҳамин хел менависам. дидам ки ранги ҳичи анам хай худо ба шукр, шукронаи аллоҳ ки омадан одамо кам ҳам бошад шукр. хай бо фикр кардам ки не тоба кардам. ман худам фикр накардам. чанд кас гуфтанд ки овозӣ кун, ин эфир он қадар чӣ надораду маънӣ надорад. ам хел гуфтанд. як рӯз гирифтам, боз аз шаварам пурсидаму овозӣ кардам. шаварам хай гуфтанд ки бо масалан бачаҳо мардако дар эфират иштирок накунанд. ҳам майлаш гуфтам. ман танҳо кати занако кати ка мезанам, мисол ҳам занону духтарон. хай баъд як рӯз дигар
эфири овозӣ кардам. ҳаяҷон зада, овозо ларзида истодааст. хай шукронаи худо ва оҳиста оҳиста эфир кардам. баъд вақте ки вай восточный кухня, шумо чӣ хеле як хели шумо медонед, вай овоз надорад ва русикати навиштагӣ. баъд чанд духтаро гуфтанд ки овоз бурор. ҳамин хел рости гап. ва фикр кардам ин канал аз аввал беовоз буд, русикати буд масалан. ҳамин хел биё инро мемонам дар ҷояшо, канали дигар мекушаям бо овозу тоҷикӣ барои занони тоҷик. баъд духтаро гуфтанд ки амон рецептое ки ҳастанд масалан бо забони тоҷикӣ ба ин канал фаҳмотар масалан мепартоӣ. хай ман аввал ин канала кушодам, лекин боз ҳама партофти гуфта месодан эфиро ба ма пага насиб боша паго. ҳамин хел намедонам, 1 моҳ гузашт, ним моҳ гузашт. ҳамин хел қувватое ҷамъ карда 30 чанд бор овозоя тоза карда, удалит карда, аз дигар овоз монда. шукронаи Аллоҳ ҳамин канала кушодам. чандуми ноябр буд, 1 дер раждени духтарам, зодрӯзи духтарамро партофта будам. ана ҳамин хел хай шукронаи он мекунам ки шумо ҳастеду моро дастгирӣ мекунед. дастгирии шумо ин пешравии мо аст. хайр, дар паноҳи худо бошед.